дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва шахсан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳибкориву сармоягузорӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида то имрӯз ба соҳибкорону сармоягузорон як қатори имтиёзҳои андозиву гумрукӣ пешниҳод карда шуданд ки ба қайдгирии фаъолияти соҳибкорӣ ва андозбандии он тариқи усулҳои содда ва дастрас ба роҳ монда шудааст. Татбиқи босамари ислоҳот дар самти ба қайдгирӣ ва содда гардондани расмиёти ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ барои амасола зиёд шудани шумораи субъектҳои соҳибкорӣ заминаи мусоид фароҳам сохт. Дар натиҷаи тадбирҳои амалишуда ҳаҷми буҷети давлатии ҳамасола афзоиш ёфта. Дар 11 моҳи соли 2024 аз ҳисоби санҷиши 1150 андозсупоранда ба буҷети давлат иловатан 1 миллиарду 640 миллион сомонӣ ворид карда шудааст. Қайд гардид дар паёми навбатии пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Дар ин замина дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зиёда аз 9324 субъектҳои соҳибкорӣ фаъолият намуда. Ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1169 адад зиёд мебошад. Ҳамчунин дар вилоят давоми 2 сол аст ки ассотсиатсияи соҳибкорзанони вилоят фаъолият дорад ки дар доираи он имрӯзҳо зиёда аз 100 нафар занони соҳибкор ба тиҷорату соҳибкорӣ машғул ҳастанд. اگر درباره دستگیری صاحبکاری گپ زنیم از طرف پیشوای ملت برای زنان صاحبکار بسیار هم دستگیری های نظررس هستند. در پیام امساله برای تمام صاحبکاران تاجیکستان یک خوشخبر دیگر برآمد که تا سال 2027 مراتوریا آید به سنجش‌ها اعلام کرده شد و این بسیار هم مهم است. 2 سال برای صاحبکاران، مثلا برای صاحبکاری که نو تشکیل شده است، این بسیار یک اقدام خوب است. دستگیری بسیار هم کلان است که در طول 2 سال میتوانند آزادانه به روند صاحبکاری خود مشغول شده. بعد 2 سال وقتی که صاحبکاری به یک گویم به یک زینه بالا میبراید، الکی سنجش‌ها همون قدر وزمین نمیشوند، زیرا الکی صاحبکار میداند که کدام روند درست است، از قانون چیکار کند و تا یک درجه استوار میشد. бояд гуфт дастгирии занон ва соҳибкорон пайваста зери таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дошта. Баъри ривоҷи ин соҳа имрӯз дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тадбирҳои мушаххас рӯи кор оварда шуданд. Ин аст ки баъри рушди соҳибкорӣ ва бахши хусусӣ ассотсиатсияи соҳибкорзанон фаъолият дошта. Занони соҳибкор бо таъсиси ҷойҳои нави корӣ аз ҷумла ба дӯзандагиву пухтупаз, истеҳсоли маҳсулоти шириву гиёҳӣ, тарроҳиву истеҳсоли маҳсулоти босифат машғул ҳастанд. ассотсиатсияи соҳибкорзанони вилоят дар навбати худ кӯшиш ба харҷ медиҳад ки дар баробари нақшаҳои тасдиқгардида боз тавассути пешниҳоди барномаҳои соҳибкорӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд барномаҳои ҷолиберо барои рушди тиҷорат миёни занон пешниҳод карда онҳоро пиёда намояд. соли равон дар баробари дигар фаъолиятҳо барои ташкил намудани лагери омӯзишӣ барои соҳибкорзанон аз ноҳияҳои Рӯшон, Шӯғнон ва ноҳияи Рӯшқала баргузор карда шуд. мақсад аз баргузорӣ намудани ин омӯзиш дастгирии занони ташаббускор ки мехоҳанд ба соҳибкории худ ба лоиҳаҳои соҳибкории худ машғул шаванд ва инчунин баланд бардоштани саводнокии молиявии онҳо буд. бо дастгирии шӯъбаҳои занони ин ноҳияҳо рӯйхати занони соҳибкор дастрас шуда аз 18 то 23 ноябри соли равон ин чорабинӣ гузаронида шуд. барнома 15 нафар ҷавонзанони соҳибкорро дар бар гирифта тибқи нақша дар баробари омӯзиши назариявӣ инчунин фаъолиятҳои амалӣ бо иштироки соҳибкорзанони муваффақ дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати маҳсулоти хӯрокаи Кӯҳистон, Нисои Помир, ҷДММ Расим ноҳияи Шӯғнон, Авитсена ва дигар корхонаҳои саноатие ки имсол бо иштироки сарвари давлат дар шаҳри Хорӯғ ифтитоҳ гардиданд аз наздик шинос шуданд. имрӯзҳо соҳибкорони вилоят зери таъссуроти паёми навбатии пешвои муаззами миллат қарор дошта аз дастгирии навбатии президенти кишвар дар самти то 1 январи соли 2027 эълон гардидани маратори изҳори сипос менамоянд ва даврияти гузарондани онҳо бозам маҳдуд карда шавад. дастгирии минбаъдаи рушди соҳибкорӣ зарур аст ки шумораи санҷишҳо барои соҳибкорони вилоят илҳому нерӯи тоза бахшида ваъда медиҳанд дар баробари ин дастгириҳо баъри рушди соҳа бозам масъулияту талоши зиёд ба харҷ медиҳанд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Ахбор.